ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. аллакай рӯзи 28 феврал дар шаҳри Москва турнири калони ACA 184 баргузор мегардад ки дар ин турнир се варзигари тоҷик баромад мекунанд. варзигари тоҷик Беҳрӯз Зуҳуров зидди Шергази Кенҷабоев дар вазни ним сабук, варзигари тоҷик Ҳафиз Сакибеков зидди Юсуф Зубайриев дар вазни ним сабук ва сеюм варзигари тоҷик Искандар Маҳмадалиев зидди Виталий Слипенко дар вазни ним миёна. турнир рӯзи 28 феврал аз соати 17:10 ба вақти Москва ва 19:10 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. ссилкаи бепули пахши мустақими ин турнирро дар телеграм-канали мо Паҳлавон ТГ пайдо карда метавонед. ссилкаи телеграм бошад дар описание ва дар якум комментария закрепидшуда. дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. рақамҳо дар рӯи экран. ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. шаби гузашта топови ҷангори вазни сабук Юси Дэн Хукер хабар дод ки дасташ осеб гирифт ва ӯ аз муҳориба зидди Ҷастин Гейҷе ки бояд рӯзи 9 март баргузор мегардид даст кашид. баъди баромадани ин хабар се топови ҷангори вазни сабук Ренато Майкано, Рафаэл Физев ва Матеуш Гамрот хабар доданд ки барои иваз кардани Дэн Хукер омодаанд ва онҳо розиянд ки рӯзи 9 март зидди Ҷастин Гейҷе муҳориба гузаронанд. худи Гейҷе бошад гуфт ки барои ӯ фарқ надорад ки зидди кӣ ҷангад. касеро ки Юси ба ӯ диҳанд зидди ҳамон меҷангад. айни замон маълум нест ки рақиби Гейҷе кӣ мешавад ва маълум нест ки оё ӯ дар турнири UFC 313 рӯзи 9 март баромад мекунад ё не. барои ҳамин интизори хабарҳои нав мешавем. тобови ҷангори вазни сабук UFC Педи Пимблей чемпиони пешинаи вазни ним сабук Илия Топурияро пас зада чунин суханҳо гуфт: ма боварӣ надорам ки ба ӯ дарҳол муҳорибаи унвонӣ медиҳанд. ӯ маҷбур мешавад ки зидди Порие, Арман ё ин ки Оливейра ҷангад, агар ки ӯ соҳиби муҳорибаи унвонӣ шудан хоҳад. лекин ӯ мундуқча аст. ӯ ҷангори вазни сабуки ҳақиқӣ нест. худи ман сахт бо ӯ ҷангидан мехоҳам. маҳз ана ҳамин муҳориба ба ман иҷозат медиҳад ки таҳони ҳамаи хетерҳоро маҳкам кунам. ин шахс мундуқча аст. ӯ ҷангори вазни сабук нест ва ӯ набояд ки ба вазни сабук барояд. ӯ бояд ки дар вазни 66 килограмм меистод. ба вазни сабук баромадан ин оғози шикасти карьераи ӯст, гуфтааст Пимблед. хотиррасон мекунем ки Педи Пимбледро муҳориба зидди Майкл Чендлер дар турнири UFC 314 рӯзи 14 апрел интизор аст. ана оиди Топурия бошад ҳоло ҳам маълум нест ки аввалин рақиби ӯ дар вазни сабук кӣ мешавад. ҷангори дурахшони вазни ним сабук UFC Муҳаммад Наимов гуфт ки октагон ҷои заифон нест. дар октагон ҷой барои заифон нест. ҳар як муҳориба ин на танҳо муҳориба зидди рақиб аст, балки боз бо худат аст. санҷиш дар истодагарӣ, интизом ва феъли ту, тамринҳо, арақ, қурбонӣ, ҳамаи ин баҳри як ҳадаф. UFC вақти ғолиб шудан, роҳ ба сӯи чемпионӣ, навиштааст Наимов. ва дӯстон, бояд гуфт ки Муҳаммад Наимов дар UFC хеле хуб баромад карда истодааст. ӯ дар 5 муҳорибаи худ дар ташкилоти UFC 4 ғалаба ва танҳо як бохт дорад ва ӯ барои дар топ 15 рейтинг шомил шудан хеле наздик аст. дӯстон, шумо муҳорибаи навбатии Муҳаммад Наимовро интизор ҳастед? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонобуду сарбаланд бошед.